салом алейкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз тв. Бо шумо ҳақназаров Далер ҳастам. дар видеои имрӯза ду секрети Google-ро ба шумо нишон медиҳам, ки шумо дар ҳайрат мемонед. агар дар вақтҳои холигӣ шумо дар интернет бошед, метавонед ки вақти худатонро бо хушӣ гузаронед. барои ин ба сатри пост дар омада дар инҷо менависем крестики нолики мезанем. баъдан дар инҷо чандин намуди бозиҳо пайдо мешаванд. аз инҷо ин спискаро пахш мекунем ва дар инҷо чандин намуди бозиҳо аст. масалан бозии пакманро болошта пахш мекунем. ин бозӣ оғоз меёбад ва мо бозиро давом медиҳем. ин буд бозии якум тамошобинон азиз. ба бозии дигар бошад дар ин ҷо ҳаст медарем. ин бозии молбозӣ аст, карта бозӣ аст, дигар намуди бозиҳо аст. метавонем як аз онҳоро кушода бозӣ кунем ва вақтамонро хуш гузаронем. секрети дигари Google ин аст ки мо дар сатри пост метавонем дар ин ҷо нависем ки flight radar 24 менависем ва аз натиҷаҳои пешниҳодшуда flight radar 24 пахш мекунем ва тамоми самолётҳое ки дар айни замон дар осмон парвоз карда истоданд мо метавонем аз харита онҳоро бинем. аз ин ҷо ин тугмачаро пахш мекунем ва местоположение моро нишон медиҳад ва масалан дар Душанбе, дар территорияи Душанбе ёки Тоҷикистон кадом намуди самолётҳо парвоз карда истоданд мо аз инҷо дида метавонем. айни ҳол дар Тоҷикистон ду самолёт парвоз карда истодааст ва ин ҳам дар ҳамин қисматҳо мебошад. якташ дар болои Рӯшон аст, якташ дар тарафҳои Ванҷ омада истодаанд ва боз метавонем дигар самолётҳоро аз дигар давлатҳо тамошо кунем.